Дар худи пояи ҳайкали модари Кӯлоб, ки рамзе аз модарони миллат, рамзе аз тамоми модарони мост, ҳамун шеърамро дар бораи ҳайкали модари Кӯлоб мехонам ва суханҳоро баъд дар қасри фарҳанг мегӯем. Бинед, ин шеър ба баҳонаи модари Кӯлоб тамоми бузургиву сифатҳои ин шаҳр, ин мардум дар ин ҷо то ҳадде ки ман мефаҳмам гуфта шуда. Як шаҳр ҳама отифаву имон, як шаҳр ҳама отифаву имон, эй модари Кӯлоб туро қурбон. Як шаҳр ҳама атру гулу савсан, бибинед чӣ қадр гулзор аст дар Кӯлоб, эй модари Кӯлоб туро аҳсан. Як шаҳр ҳама фазлу ҷавонмардӣ, эй модари Кӯлоб ту парвардӣ. Як шаҳр ҳама рӯҳияи озод, эй модари Кӯлоб ҳалолат бод. Ин ҳамин рӯҳияи озод, ҳамин ғайрат, ин шири модарони бузург аст, ки ҷавонмардони Кӯлобро чунин боғайрат мекунад. Бинобар ин мегӯем: як шаҳр ҳама рӯҳияи озод, эй модари Кӯлоб ҳалолат бод. Як шаҳр ҳама замзамаи ширин, эй модари Кӯлоб туро таҳсин. Як шаҳр ҳама мавҷи ватандорӣ, эй модари Кӯлоб ту бедорӣ. Яъне як модари огоҳ ҳисси ватандориро ба фарзанд чунин медиҳад. Як шаҳр ҳама салтанати тоҷик, эй модари Кӯлоб туро табрик. Чаро хел мегӯям? Ҳатто дар замони Шӯравӣ танҳо шаҳре буд Кӯлоб, ки ҳатто русҳо маҷбур буданд тоҷикӣ гап зананд. Дар дигар шаҳрҳо мардум барои эҳтироми миллатҳои дигар ба забони онҳо гап мезаданд, вале дар Кӯлоб касое ки ба Кӯлоб меомаданд, ҳатман ба тоҷикӣ. Бинобар ин бисёр русзабонҳое ки аз Кӯлоб ё дар Кӯлоб зиндагӣ карданд, тоҷикиро хуб медонанд, чун муҳити ғолиб ҳамеша тоҷикӣ буданд. Бинобар ин: як шаҳр ҳама салтанати тоҷик, эй модари Кӯлоб туро табрик. Як шаҳр ҳама тарбияву таълим, эй модари Кӯлоб туро таъзим. Як шаҳр зи тасвири сухан берун, эй модари Кӯлоб дуоям кун. Ин шеър барои модари Кӯлоб. Саломат бошед. Пешнам фалакон ватан гулафшон гаштааст, боло ба ватан қимати инсон гаштааст. Бо ҷаҳду талоши пешвои миллат, монанди биҳишт, монанди биҳишт ин Кӯлобҷон гаштааст, монанди биҳишт шаҳри Кӯлоб гаштааст.